агентии мубориза бо коррупсияи тоҷикистон хабар дод ки парвандаи акимхон ваҳобович ҳакимов, техник заминсози корхонаи давлатии суғзаминсоз ва як шарики ӯро ба додгоҳ супоридааст. бино ба ин манбаъ, ҳакимов аз рӯи маслиҳати пешакӣ бо раимов ҳакимҷон садриддинович ба боварии шаҳрванд раупов акрам расулович даромада, барои аз ҳудуди заминҳои маҳаллаи 8-уми шаҳри Хуҷанд ҷудо карда додани қитъаи замин ба маблағи 26150 сомонӣ талабкарда гирифтанд. аммо парванда ба зидди заминсози идораи давлатӣ, чун дар мавридҳои зиёде қаблан на бо иттиҳоми гирифтани пора моддаи 319, балки бо иттиҳоми ҷазояш хеле сабуктар қаллобӣ моддаи 247 кушода шудааст. муҳаммад Юсуф Исмоилов соли 2013 барои гӯё тамаҷҷоҳӣ ва он ҳам ба маблағи ҳамагӣ 400 сомонӣ ба 11 соли зиндон маҳкум шуда буд. дар тоҷикистоне ки одамони пушташон ба қувват миллионҳо медузданд, журналистро барои ҳамагӣ 400 сомонӣ ва он ҳам бо як иттиҳоми бофтаю сӯхта ба 11 соли зиндон маҳкум карданд. дар солҳои охир дар тоҷикистон ҳамчунин қаллобӣ банду баст кардани парвандаҳои мансабдорони ҳангоми гирифтани пора ба даст афтода хеле афзудааст. аксари ин мансабдорон маъмулан бо ягон ҷарима халос мехӯранд. коршиносон бар инанд ки бо чунин шеваи бархурди раҳмдилонаи мансабдорони порахӯр тоҷикистон ҳеҷ гуна метавонад бар коррупсия ғолиб биёяд. тоҷикистон дар ҳоли ҳозир дар радифи 30 кишвари аз ҳама фасодзадаи дунё ном бурда мешавад. фурӯши қитъаҳои замин як арсаи аз ҳама фасодзада дар тоҷикистон ба шумор меравад.